айни ҳол саршидагӣ ҳаст ё ки не, аблава кунанд ё ки ба хизмат даъват кунанд. Шартнома мебандӣ бо ҳамун ширкате ки кору фаъолият мекунӣ. мо аз ширкати Шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиум паста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, дар мавзӯи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ суҳбат мекунам. Видеоро то охирша тамошо кунед ва лайк мондана фаромӯш накунед. Бисёри нафарҳо дар ҳамин мавзӯъ савол метиҳанд ва як чизи дигара ба ҳаматон аввалан тавсия метиҳам. Касое ки дар Москва қарор дорен ва мехоҳед ки соҳиби регистратсияи оригинал бишен, пас дар ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp-аш муроҷиат кунед. И бародармон регистратсия тайёр мекуна ва касое ки агар регистратсияи просроченӣ ҳам дошта боше, шуморо муроҷиат кунед. ҳатман айноми юрист биген бо нархи арзон ва дар муддати тез регистратсия тайёр карда ба шумо метиҳад. бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ айни ҳол саршидагӣ ҳаст ё ки не. ё боз бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки айни ҳол ба Тоҷикистон биёем аз Федератсияи Россия, дар фурудгоҳ аблава ҳаст ё ки не. тамошобинони азиз, бародарони азиз, ягон гуна тағйирот ва иловаҳо ворид шидагӣ нест дар мавзӯи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ки дар моҳҳои июн, июл ё август аблава кунанд ё ки ба хизмат даъват кунанд. ба ҳамин хотир ман ба ҳаматон гуфтанием ки ҳозир ягон намуд даъваткунӣ ба хизмат нест, вале касоеро ки даъват кунанд ба комиссариятҳои ҳарбӣ, ин маънои ура надорад ки аблавашон карданд. Ин маънои ура доранд ки ба қайд мегиранд, номнавис мекунанд ва дар ҳолати сар шидани даъваткунӣ ба хизмат, агар ки барои хизмат боша ҳамун нафар, даъватш мекунанд. агар ки ягон сабабҳое дошта боша ки аз хизмат озод боша, ба қайд мегиранд танҳо ва ҷавобшон метиҳанд. ҳамин чиза хоҳиш мекунам ай ҳаматон дуруст буфаҳмен ва дигар дар ҳамин бора савол натиҳанд, чӣ гапе кишид, чӣ тағйиротҳое кишид, ман худам ҳатман видео мекунам, ҳамаша мефаҳмонам ба шумо. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Фира нависондай: акай Сорбон, ма трудовой дорум. Не ки бо меган трудовоя бояд да база дрори. Иш бояд чӣ хеле? Бале бародар азиз, вақте ки ту шартнома мебандӣ бо ҳамун ширкате ки ту кору фаъолият мекунӣ, бо Корфармо шартнома мекунӣ ва ӯ шартномаи ту бояд дар база дани яна ҳамун Федератсияи Россия бояд ки ба қайд гирифта шудагӣ бошад. Муҳсидинов нависондай: ма як савол дорам, барои ҷавоб пешакӣ раҳмат. Бачаи мара моҳи феврал видварения кардам, 5000 штраф қатиш штрафа супорид, муддати 10 рӯз Тоҷикистон рафт. Бо кай омада метавонад ҳамин ҳуҷҷатоша официалӣ карда? ин чиза аз суде ки постановления бировардагия нисбати фарзанди шумо метавонед ки ҳамуҷа пурсон бошед, барое ки дар постановления наменависонанд ки видваренияи ҳамура чанд сола кардагиянд ва видварения 1 сола ё ки 3 сола ё ки 5 сола вобаста аз ҳамин мебошад. ҳамин буд кишид, баъд метавонад ки дубора боз ба Россия биравад. Фарҳод нависондай: акай Сорбон, чанд бошид, менависам, ҷавоб нест. Ваздушкара бурдан мешавад Тоҷикистон? Не бародар азиз, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нестай ин гуна предметҳои ба монанди силоҳа истифода бурдан. яъне ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон махсус дар моддаи 237 қисми 3 дар ҳамин бораҳо омадагие ки истифода бурдани предметҳои ба монанди силоҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. Ориф Амир нависондай: салом, патент тамом шавад, граница ногузашта регистратсия кунем, 3 моҳ бесем мешавад, ҷавоб диҳед. дар ҳолате ки патенти шумо тамом мешавад ва танҳо ба регистратсия гаштанӣ мешавад, агар ки дар ягон рейд дастгирит кунанд ва мигратсиони картаитро бибинанд, тафтиш кунанд ки работа нависондагие ту бепатент гаштестай, метавонанд ки дар ҳамин ҳолат ё видвареният кунанд ё ки депортатсият кунанд. Памиров нависондай: салом алейкум, созен хубен, ака номи ман Мустафо. Ай Тоҷикистон омадам, синфи 11 ҳастам, 3 моҳ прописка кардам, тамом шид. Агар биқапанам ягон ҷарима намекунанд? Солом намераса барои патент кунӣ, илтимос ҷавоб диҳед. бале бародар азиз, тура ҷарима мекунанд. дар ҳолате ки ту 18 сола шидагӣ нести, вақти дар Федератсияи Россия қарор дорӣ, бояд регистратсияи холӣ кунӣ ва барои патент кунӣ то синат ба 18 солагӣ нараса, қонунгузории Россия иҷозат наметиҳад.
шуҳрат бозоров нависонда. салом алейкум, сози хуби брат, илтимоси ответ бигардон. Ман якм бораи Москва омадам, 9 моҳ меша ҳамиҷадаям, регистратсия патент надорам, ответ бигардон. худованд ҳами чӣ хеле ки 9 моҳ нигаҳбонот шуда, худованд бо ҳами хелам нигаҳбонот боша, чунки чӣ хеле ки худат қайд кардӣ, на регистратсия дорӣ ва на патент дорӣ, метавонанд ки тара дастгир кунанд, бурда 1 моҳ дар сахр ва ҳабсат кунанд ва баъдан 5 сола ёки 7 сола депортат кунанд ва болои и бо ҷарима. F оригинал нависондай. Ака ҳами саволи мада чӣ ба ҷавоб наметӣ? Ман нав Россия омадагим. То чанд вақт дорам ки патент кунам? Дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ вориди Федератсияи Россия мешавад, то муддати 1 моҳ вақт дорад ки патенти худша аллакай дар дасташ бигира. Вале агар ки аз 1 моҳ зиёд гузашт, баъд барои ҳуҷҷатсупорӣ ту барай мерай ҷарима пардохт мекунӣ ва баъдан ҳуҷҷатота пешниҳод мекунӣ. Меҳровар нависондай. Акай Сорбон дар бораи Авф мегуфтен. Дар бораи Авфи муҳоҷиро ягон хабар несте бародар. Аҳлиддин нависондай. Салом алейкум, ака марде ду зан гира, не ки ин қати ягонташ ЗАГС кардагӣ набоша. Қонун чӣ мега? Як мисол меорам бародар. Ту бо якум ҳамсарат ЗАГС кардагӣ, вале диюм зана мегириву бо ӯ ЗАГС намекунӣ по-любому, барое ки қонунгузорӣ иҷозат наметиҳад. Вале дар ҳамин ҳолате ки ту бо якташ ЗАГС дориву ба дигариш ЗАГС надорӣ, яке аз ҳамсарҳот бираванд даъво кунанд, дар назди қонун ҷавобгар мешавад, чунки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёрзанагӣ ё дузанагиро иҷозат додагӣ нест. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Render for a star.